бо мақсади танзими бо низоми ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар кӯчаву роҳҳои ҳудуди пойтахт, милитсияи шаҳри Душанбе мунтазам аз роҳу усулҳои нави корбарӣ истифода намуда, ҳамзамон таҷрибаи нави кориро роҳандозӣ кардааст. Дар ҳамин асос аз рӯи таҷрибаи нави корӣ дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе 8 гурӯҳи мобилӣ ба ҳар 4 ноҳияҳои пойтахт дугурӯҳӣ аз ҳисоби кормандони бозрасӣ, самтҳои оперативию тафтишотӣ, таҳқиқу ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва криминалистика таъсис дода шуда. Нафари масъул аз ҳисоби сардорони шуъбаҳои дастгоҳи марказии раёсат вобаста карда шуданд. гурӯҳҳои мобилӣ ки дар доираи таҷрибаи нав роҳандозӣ карда шуд, дар ду баҳс баҳри ошкору муайян ва бартараф намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ аз қабили беиҷозатнома идора намудани автомашина бо шишаҳои сиёҳу хира ва пурра рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина ба истилоҳи ҷавонон напавал, таваққуф намудан дар қатори дуюму сеюми роҳ ва бемаврид гузоштани автомашинаҳои шахсӣ дар дохили истгоҳҳои воситаҳои нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятӣ ва ошкорнамоии дигар қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат ба кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе сафарбар карда шуданд. аз рӯи таҷрибаи нави корӣ давоми 15 рӯзи баргузории чорабинии мақсаднок аз ҷониби гурӯҳҳои мобилии милитсияи пойтахт дар умум 885 қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ ошкору муайян ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. аз ҷумла 63 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ба таври ғайриқонунӣ яглох рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина напавал, 649 ҳолати таваққуфи нодуруст дар дохили истгоҳи нақлиёти мусофиркашон ва қатори дуюму сеюми роҳи мошингард, 15 ҳолати берақами қайди давлатӣ ва бо рақамҳои бегуна идора намудан, 19 ҳолати итоат накардан ба талаботи чароғаки роҳнамо ва ба вуҷуд овардани ҳолати садамавӣ, 139 адад дигар қоидавайронкуниҳо ба қайд гирифта шуда тибқи муқаррароти қонунгузорӣ ронандагони қоидавайронкун ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шуданд. қобили зикр аст ки бо тартиби нав нахуст аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ ки ба таври махфӣ ва ғайриошкоро фаъолият мебаранд ҳолати қоидавайронкунӣ расму ба навор гирифта шудааст. сипас дар ҷои қоидавайронкунӣ нисбати ронанда тибқи талаботи моддаҳои дахлдори кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол бо замимаи расми ронанда тартиб дода мешавад. натиҷаи ҳаррӯзаи амалиёти гурӯҳҳои мобилӣ аз ҷониби ситоди махсус ҷамъбаст карда шуда бо дарҷи ному насаби ронанда, намуди қоидавайронкунӣ, тамғаи автомашина ва расми ронанда дар сомонаи расмии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе cw.dushanbepolice.tg гузошта мешавад. чуноне натиҷаи баргузории амалиёти гурӯҳҳои мобилӣ нишон дод дар аксар маврид маҳз соҳибмулкони автомашинаҳои гаронарзиши хориҷӣ ба қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ махсусан бе иҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаи нақлиёт ва ғайриқонунӣ яглох сиёҳ намудани қисми оинаи пеши автомашина напавал даст зада бо ин роҳ ба қавли бартарии худро нисбат ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ нишон дода мешаванд ки маҳз чунин афрод аз ҷониби гурӯҳҳои мобилии милитсияи шаҳри Душанбе мавриди санҷишу чораҷӯии ҳамаҷониба қарор дода шуданд. дар натиҷа ҳамаи он 63 автомашинаҳое ки барои беиҷозатномаи сиёҳшиша ва яглох бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани қисми оинаи пеши автомашина ошкор карда шуданд ба майдончаҳои ҷаримавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. ҳолати қоидавайронкунӣ пурра бартараф ва ронандагони ҳар кадом автомашинаҳо бо маблағи 7500 сомонӣ дар умум ба маблағи 472500 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Range Rover рақами қайди давлатиаш 1000 WP01 Нуралиев Нуриддин Асомиддинович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 570 аломати қайди давлатиаш 570 ZC01 Хуҷаев Далер Фарухович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 570 рақами қайди давлатиаш 0101 AU 01 Асоев Мутеулло Саидуллоевич, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 350 рақами қайди давлатиаш 7000 AZ01 Алаев Манучер Абдураҳимович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus RX 400 рақами қайди давлатиаш 4444 DT01 Саидов Саидмурод Ибодуллоевич, ронандаи автомашинаи тамғаи BMW рақами қайди давлатиаш 010 WO01 Рашидов Зоҳир Толибҷонович, ронандаи автомашинаи тамғаи Ягуар рақами қайди давлатиаш 111 PP01 Идиев Парвиз Ҳусайнович, ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатиаш 1111 ZL01 Ниёзов Абдулло Абдукаримович, ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Prado рақами қайди давлатиаш 20 ET01 Боев Акобир Алиевич, ронандаи автомашинаи тамғаи Шкода рақами қайди давлатиаш 077 FF01 Сафаров Таҳмураз Тимурович ва ба ин монанд 54 ҳолати дигар ба қайд гирифта шудааст. яглох рӯйпӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиёт ки имрӯзҳо дар байни гурӯҳи ҷавонон ба таври мӯд шудааст, амали қатъиян ғайриқонунӣ буда дидашавандагии ронандаро махсусан дар вақти шабона ва рӯзҳои боронӣ маҳдуд намуда ба бехатарии ҳаракат дар роҳ таҳдидҳо эҷод менамояд.
ҳамзамон дар рафти амалиёт садҳо ҳолати дигар намуд қоидавайронкуниҳои дағал ба монанди таваққуф дар дохили истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ ва қатори дуюми ҳаракати роҳ, идораи воситаи нақлиёт бо рақамҳои қайди давлатӣ бегона ва берақами қайди давлатӣ, насби таҷҳизоти махсуси овозӣ ошкор карда шуданд. Илова бар ин дар давраи амалиёт аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ як ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мадҳушӣ дар намуди истеъмоли таблеткаи экстазӣ аз ҷониби ронандаи автомашинаи тамғаи Range Rover рақами қайди давлатиаш 4593 SS01 Убайдуллоев Ҷаҳонгир Алихонович ошкору нисбаташ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. вобаста ба ин бори дигар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз кулли ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсӣ, хизматии корхонаву муассисаҳо ва ҷамъиятҳои мусофиркашонӣ эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври ҳатмӣ риоя намуда бо амалу рафтори нописандунаи худ боиси костагии ҳусни пойтахт ва ба вуҷуд омадани тамбашавии сунъии роҳҳои автомобилгарди пойтахт нагарданд. риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ҳама сарфи назар аст вазифаву ниҳод ҳатмӣ буда, дар сурати вайроннамоӣ ҷавобгарӣ интизор аст.